дуруд азизон, барномаи навбатии шоми шанбе аст манзури шумо. дар қатори дигар намудҳои боҷ андозазриш таърихи қадима дорад. бале, бовар нокарданист, вале далел аст ки шоҳ Генрихи ҳашт ҳанӯз дар асри 16 аниқтараш соли 1535 пешниҳоди андозазришро тасдиқ карда буд. арзиши андоз аз ҳар шахси ришдор аз мавқеи иҷтимоӣ ӯ муқаррар карда мешуд. воқеан ин анъанаро духтари шоҳ Елизавета як низ замони салтанаташ идома додааст. дар як мусоҳиба футболбози маъруф Криштиану Роналду мегӯяд ки мо дар хурдсолӣ зиндагӣ фақирона доштем. ҳатто маблағ барои харидани хӯрданӣ набуд. вақте ки 7 сол доштам ба падарам гуфтам: мо дар оянда сарватманд хоҳем буд. падарам дар посух гуфт: писарам, ин имконнопазир аст. имрӯз он чизеро ки ба падарам гуфта будам дорам, аммо мутаассифона падарам дар ҳаёт нест. тибқи иттилои сомонаҳои интернетӣ нархи 1 килограмми ин чой ки танҳо дар кӯҳҳои ӯшани музофоти фудзияни ҷумҳурии мардумии чин парвариш мешавад дар бозорҳои ҷаҳонӣ аз 700 000 то 1 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. доир ба пайдоиши номи чой даҳун пао ки маънояш хилъати калони сурх мебошад ривоятҳо зиёданд. аз ҷумла гуфта мешавад ки ба туфайли нӯшидани чой модари бемори яке аз императорони сулолаи Мин сиҳат мешавад. ба ин хотир ӯ фармон медиҳад ки 4 бутаи чойро ба хилъати калону зебои сурх бипӯшонанд ва аз ҳамон давра ба худ номи даҳун паоро мегирад. дӯстон, медонед, аз хасистарин одами дунё 4 миллиард доллар мерос монд. хасистарин одам дар дунё на Қори Ишканба, балки Генрета Холленд будааст. ӯ 3 июли соли 1916 дар синни 81 солагӣ ба бемории сактаи дил аз олам чашм мепӯшад. ин зан ҳамчун хасистарин одами ҷаҳон дар китоби рекордҳои Гиннес сарф шудааст. аз Генрита ба 2 фарзандаш 4 миллиард доллари амрикоӣ мерос монд. аз ин ҳисоб писараш ширкати мошинсозии кушоду духтараш нисфи пулро ба ятимхонаву одамони бепарастор дод. аз камтарин аломатҳои хасиси Генрита ин аст ки ҳеҷ гоҳ сачоқҳои коғазиро намепартофт, онҳоро тоза намуда аз нав истифода мекард. ҳатто вақте пои писараш ҷароҳат гирифт, ӯро дар беморхонаи оилаҳои нодор бистарӣ кард ки дар натиҷа фарзандаш аз як пой маҳрум шуд. Генрита айёми ҷавониро бо як курта ва як пойафзол ва як кӯлоҳ сипарӣ кардааст. дӯстон, маълумотҳои аз ин ҳам ҷолибтарро дар саҳифаи шоми шанбеи рӯзномаи ҷумҳурият ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, инстаграм, телеграм метавонед мутолиа намоед.